یک ساکنی ноҳияи Панҷакент мегӯяд зикри номаш ба ҳайси шоҳид дар парвандаи марбут ба қочоқбарони маводи мухаддир зиндагии ӯро дигар кард. Муртазо Зубайдов, сокини 47-солаи деҳаи Фороби Панҷакент гуфт соли пеш ба мақомот бо шарти махфӣ мондани исмаш дар бораи ду қочоқбари маводи мухаддир хабар расонд. Ӯ рӯзи 22 феврал ба Радиои Озодӣ гуфт бар асоси хабари ӯ дар пайи як амалиёт 4 нафар боздошт шуд. Шарт ин буд ки исмаш махфӣ мемонад. Аммо Зубайдов мегӯяд пас аз чанд моҳи тафтиш маълум шуд ки исми ӯ дар парванда ҷой шудааст ва гумонбарон аз ин бохабар гардиданд. баъди ин рӯзам дар деҳа сиёҳ шуд. Гуфта буданд ки мо номи туро ба ҳеҷ кас намегӯем, аммо вақти парвандаро дар додгоҳ хонданд номи ман дар 7 ҷо навишта шудааст. ҳама буз гуфта аз ман рӯй гардонданд. касе ҳамроҳам гап намезанад. ариза навиштам ки нафаре номи маро фош кардааст ҷазо дода шавад. то ба ҳол ҳеҷ амале нест. ман қарзи шаҳрвандиамро анҷом додам, аммо дар бало мондам, нақл кард ӯ. ин мард мегӯяд ҳоло ҳар нафаре бо ҳар иттиҳоме дар деҳа боздошт шавад, ангушти ишора ҳамчун хабаррасон ба сӯи ӯ дароз мегардад. писари холаамро бо гумони ифротгароӣ боздошт карданд. бечора 4 кӯдак дорад. ба ҳайси шоҳид даъват карданд. гуфтам ки намедонам, вале боз ҳама аз ман гумонбар аст. хешу табор низ аз ман рӯй гардонд, мегӯяд ин сокини ноҳияи Панҷакент. Муртазо Зубайдов мошини боркаши шахсӣ дорад ва зиндагии хонаводааш аз ин ҳисоб аст. ҳоло дар даст бастаи ариза ба Душанбе омадааст то шикояташро дар ин бора ба додситонӣ ва дастгоҳи иҷроияи президент супорад. Рашид, як сокини деҳаи Фороби Панҷакент гуфт мардум 2 нафари боздоштшуда аз он 4 нафарро бегуноҳ медонанд ва ба ҳамин хотир андешаашон нисбат ба Муртазо дигар шуд. ӯ гуфт қонунҳои давлатро мефаҳмем, вале вақте бо хабарҳои росту дурӯғ мардумро ташвиш медиҳанд, ҳамин хел фикр пайдо мешавад. маъмулан ниҳодҳои интизомӣ дар баробари ҳамкорони расмӣ бо бархе аз шаҳрвандон ба таври махфӣ ҳамкорӣ мекунанд ва дар ошкор шудани ҷиноятҳо аз онҳо маълумот мегиранд. бар асоси қонунҳои Тоҷикистон афроде ки пинҳонӣ бо мақомоти интизомӣ ҳамкорӣ ва мақомотро аз ҷиноят огоҳ мекунанд, бояд номашон пинҳон бимонад. як манбаъ дар мақомоти тафтишотии вилояти Соғд рӯзи 22 феврал гуфт намедонанд оё боздошти қочоқбарон дар Панҷакент бо кӯмаки Муртазо Зубайдов имконпазир шудааст ё не, аммо медонад ки ӯ дар ин парванда ҳамчун шоҳид сабт шудааст. дар ҷомеаи Тоҷикистон ҳамкории сокинон бо мақомот ба сахтӣ пеш меравад. баъзе шаҳрвандон ки таҷрибаи ин ҳамкориро доранд мегӯянд дар ниҳояти амр ҳамкории онҳо бо ин ниҳодҳо фош мешавад ва онҳо зери фишори хонаводаи боздоштшудаҳо қарор мегиранд. дар ҳолатҳои бадтар аз ин боздоштшуда бидуни муҷозот мемонад ва барои қасд гирифтан аз хабаррасон ба ислоҳ дандон тез мекунад. соле Латипов, муфаттиши бознишастаи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, мегӯяд кор бо хабаррасонҳо сирри касбӣ ба шумор меояд ва дар ҳеҷ сурат бояд ошкор нашавад, зеро як иштибоҳ метавонад чанд нафарро аз ҳамкорӣ бо мақомот дилсард кунад. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд аксаран сокинон аз хабар додан аз ҷиноят ва пешгирии он худдорӣ мекунанд. ахиран бархе рӯҳониён дар намозҳои ҷумъа аз сокинон даъват карданд ки бо мақомот дар самти хабаррасондан аз ҷиноят ё афроди шубҳаовар ҳамкорӣ кунанд. онҳо гуфтанд хабаррасонидан аз ҷиноят гуноҳ набуда, балки иҷрои масъулияти шаҳрвандиву имонии мусалмонон аст.